салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ана ҳамин хел як печени бомазза бо кунҷудро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин печени ба мо маҳсулотҳои зерин лозим аст: сметана, шакар, равған, шир, кунҷуд, разрихи тел ва орд. Барои ороиш чормағз ва скушонка варёнка. Дар аввал мо ана ҳамин хел сметанаро гирифта бо шакар нағз якҷоя мекунем. Вақте ки якҷоя шуд, кунҷудро меандозем. ҳамин хел кунҷудро меандозем, боз ҳам якҷоя мекунем. баъдан равғанро меандозем. дар ин ҷо мо истифода бурдем 60 мл равғанро. ана ҳамин хел меандозем. боз якҷоя мекунем. вақте ки якҷоя шуд, ширро меандозем. омехта мекунем то баробар шуданаш. вақте ки баробар шуд, ордро меандозему аз болояш разрихи тел. мо дар ин ҷо истифода кардем 10 грамм разрихи телро. хел меандозем ва хамирро тайёр мекунем. раҳмат дӯстои азиз, ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои нағз менависед. раҳмат барои гапҳои хубатон, барои дастгириҳоятон. касе тоза ба канали мо пайваст шудааст, шумо ҳам хуш омадед ба канали мо. умедворам ки то охир бо мо мемонед. ҳамин хел ки хамир тайёр шуд, онро гирифта каме дигар омехта месозем. зуволаро тайёр мекунему ба муддати 10 дақиқа мегузорем ки дам гирад. ана ҳамин хел аллакай 10 минут гузашт. мегирем зуволаро тунук мекунем. мо дар ин ҷо истифода бурдем аз қолабҳо. метавонед ҳамин хел ба хости дилатон чӣ хеле маъқул аст печени тайёр кунед. хело хамираш барои печени бомазза аст. ана ҳамин хел ки тайёр кардем, ба тафтон ба муддати 20-25 дақиқа мегузорем ки пазад. ана ҳамин хел пухт. мо дар ин ҷо хостем ороиш диҳем. чӣ хеле ки гуфтам, барои ороиш скушонка варёнка ва чормағзро мо майда кардем. дар ин ҷо 4-5 дона чормағзро ана ҳамин хел майда кардам. ана ҳамин хел оро додам. ба шумоам тавсия медиҳам, ҳатман тайёр кунед. хело бомазза тайёр шуд. ба ҳама иштиёи таом. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед дӯстои азиз.